ҳамидорон незӣ салом алейкум. 22 сентябри соли 2024 қарор дорем дар шаҳри Истаравшан. баромади Истаравшан дар шаҳри Душанбе ва аз назди боғҳои себҳои ба тоҷикӣ Кримсон мегӯянд, дар асл Кримсон. Кримсонро гузашта истодаем ва бинед чӣ хел себҳои нағзинҷа, лекин афсӯски ҳолиам майдатар. Болош ба кам калонаш ҳасту аз дастаи бисёр бастагиаш майдатар инро бинед. агар инро агар камтар кунеду калон шавад, килош 15 сум. дар ин хел килош мумкин 3 сум 4 сум бошад. манам дурон азиз себпарварӣ дар Уротеппа, як аз беҳтарин боғҳоро ман дида истодам. инро бинед. ҳама хамзадагӣ аз дастаи бастана бисёр баста аст. худо бо шукр гуфта ин мардакам кам накарда мондааст ва дар натиҷа меваи майдатар мегирад. Не, ин он қадар майда не. назар ба Шамсиддини Шоҳин Шӯробод ин калонтар. меваҳояш анча калон. инҷаш як навъи дигар будааст. ин дигар навъ будааст, намедонам, лекин ин себҳоро бинед чӣ хел бастагӣ. ош шавад ба соҳиби боғ, пул шавад, ош шавад. ина бинед. шумо ҳам дар баландиҳо, дар ҷойҳои салқин метавонед ҳамхел боғҳо обод кунед ки сар ба гӯш пур аз себ бошад. фикри ниҳолашро накунед. ниҳолашро мо ба шумо дастрас мекунем. худо хоҳад мебиёрем. мана инаш дигар будааст. дидед ҳамдиёрони азиз, ин себпарварӣ бачаҳои Уротеппа, бачаҳои Истаравшанро онака мешинему атак тамошо мекунем. бинед. ин пулро бинед. меҳнат мекунанд, пул кор мекунанд. 100 кило бандад 1 суми бам 100 сум, 2 суми ба 200 сум, 3 сумида 300 сум, 5 сумида алака ин 500 сум. ина бинед охи чӣ хел бастагӣ. сар ба гӯш себ бастагӣ. ҳамдорон азиз, ин ҳама ташвиқотҳои ман барои он равона карда шудааст ки шумо ҳам ҳамхел себпарварӣ кунеду ҳамхел пул кор кунед. ин осмон намешад. барои ин меҳнат дар кор. меҳнат мекунед, баъд инро мегиред. мана марҳамат ҳамдорон азиз, тамошо кунед. инаш дар замин хоб. албатта инро дору мезананд. бехаш пору метиҳанд, дору метиҳанд, амафос метиҳанд, поруи мол метиҳанд. набинед беҳтарин себҳо. ва дар натиҷаи меҳнат ҳамин себҳоро мегиранд, ба бозор мебуроянд. ба бозор мебуроранд, мефурӯшанд, пул мекунанд, мегиранд. ҳамдорон азиз, мо дар роҳ рафта истодаем. ба шумо сарсари роҳ ҳамин себзорро нишон додам. дар паноҳи худо бошед. ин себ 6 ба 5 шинондагӣ. ин такпайвандаш аз дона. такпайвандаш донагӣ, яъне ки дарахти маъмулӣ. ҳамҷиша як нишонтиам баъд буромада равама. ина бинед. ниҳолаш дар кор бошад, ба мо муроҷиат кунед.